در خونه ما گپ شوهرم میگذارد بعد وای با پسرم مردک آدم است خونه مادا گپ همین مردکو Женщина может зан бояд тавре пешниҳод кунад ки мард онро қабул кунад ва чӣ тавре ки зан мегӯяд ҳамон хел амал кунад. Зан бояд ҳунарпеша бошад ва дар зиндагӣ ҳам бояд нақш офарад. Дар назди шавҳараш бояд дилёбӣ кунад. Ин ҳамин тавр аст, муҳит чунин аст. Но это так и есть, природа так создана. Сухани зана. Барои чӣ? Барои син сол рафт. Муҳтоҷ мешавӣ, дигар фикр ақида дигар мешавад, саломатӣ дигар мешавад. Баъд дигар бо чизе ҳаст ки факторҳое ҳаст ки ҳамин корро таъсир мекунанд. Барои маҷбур мешавад ки ба гапи зан кунад. Хаман пешниҳод мекунам, бо каса фикр мекунам, дастан барои ҳаю неша мегӯяд. Яке ҳаракат кардан дар кор ки ҳамхел ки фаҳмодан дар кор ки раҳи дуруст ба фаҳмодан дар кор. Ки шавҳарат розӣ шавад. Охир он гап аст ки аст? Аст шавҳара негӯяд не. Асосан гапи мал. Лекин баъзе масъалаҳое пайдо мешавад ки дар оила маслиҳат кардан зарур аст. ин хеле масъалаам пайдо мешавад, чунки оила бекамбудӣ нест. Дар оила на ҳама бо ҳама чӣ таъмин аст. Бинобар ин баъзе вақт мешавад ки баъзе масъаларо муҳокима карда баъд ба як қарори муайян омадан дар кор. Лекин гапи охирон аст ки аст? гапи охирона нуқтаи тамата ман мегузорам. мешавад ки мисол ки хай дилёбӣ кунӣ, дили мардака меёвӣ, мисол ба ширинӣ ягон гапи нағз гав заниша, мисол ягон чӣ мехоҳӣ меги мардакҷон хай бия ҳамин кора кунем. хай мардака мефаҳма майли мега занакҷон мекунем ҳеҷ гап не. мешад дунё гулистон.